Устози азиз, як саволи кӯтоҳ. Ҳамин саҳар хестам, ки аз саҳархӯрӣ 3 дақиқа, 4 дақиқа гузаштагӣ аст ва ҳайрон мондам, чӣ кор кардан. Се хурмо хӯрдам, бо ҳамин даҳоно бастам. Ман рӯзадор шудам? 3 дақиқа гузашта буд? Шумо гунаҳкор шудед. Шумо бояд намехӯрдед. Шумо бояд бесаҳарӣ имрӯз рӯза медоштед, лекин ин корро накардед. Ин саволро бояд аввал медодед. Баъди Рамазон як рӯз қазо дем. Бо имрӯз ҳам нахӯреду. Албатта, аз аҷр холӣ нест, лекин барои надонистанатон ин айби шумо ҳаст, ки шариата намедонистед. Вақте ки субҳ дамид, аллакай намехӯред. Саҳарӣ аз шартҳои рӯза не, саҳарӣ суннат аст. Саҳарӣ кардед, хуб аст, хайр аст, барака аст, лекин накардед, вақт ки рафт, дига худдорӣ мекунед. Аз дамидини субҳ то ғуруби офтоб чизе намехӯред, наменӯшед. Шумо ки хӯрдед, баъди Рамазон як рӯз қазоӣ дошта медед. Бо нияти қазоии Рамазон як рӯз рӯза дошта медед. Аллоҳу аълам.